این ریس ها کشوده نمیشود به قریبی ها. از پیش خطان بلیت خریداری نکنین. همون انسان خانه روی کردن در کار. شما یگان پس ریدنیک ندارین، همون انسان روی کنین. хушхабар аз рехтани мӯи сар, баровардани риш, доғи сафед дар пӯст, харобшавӣ, гирифтани вазн, баланд кардани қад танқисӣ мекашед ё дигар мушкилиҳо доред, бо маҳсулотҳои соф савдо роҳи ҳалро меёбанд. барои дастрас кардани маҳсулотҳои лозимаатон метавонед ба рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед. аз номи канали юристиҷей муроҷиат кунед ва ба худ тахфиф бигиред. бо соф савдо бошед. доставка дар шаҳри Москва дар 3 соат ва дигар шаҳрҳо бошад 3 ё 4 рӯз дастрас карда мешавад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи харидорӣ кардани чиптаҳо ва баъдан ҷавоб додан ба комментарияҳо. чӣ хеле ки мо дар видеои динангимон қайд карда будем ки фардо як навори пешкаши тамошобинон мегардонем, дар мавзӯи харидорӣ кардани чиптаҳо суҳбат мегзаронем. мо тӯли чандин рӯзҳо аст ки барномаҳо дар бораи рейсҳо ва аэропортҳо ва границаҳо мекунем ва дар ҳар як барнома ба тамошобинон таъкид карда мегӯем ки аз пеши хутон билет яъне чипта харидорӣ накунем барои парвоз. ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон ки берун аз кишвар қарор дорад, мо доим дар барномаҳо ба ҳаваё таъкид мекунем ки аз харидорӣ кардани чиптаҳо дасткашӣ кунен. ба хотири чӣ? ҳозир ба ҳамаи мо шумо маълум аст ки дар ҳама ҷо фурӯши чиптаҳо ҳастад. дар ҷумҳурии Тоҷикистон низ чиптаҳо дар фурӯш ҳастанд. чӣ дар Федератсияи Россия, чӣ дар Турсия, чӣ дар Узбекистон, умуман дар ҳама ҷо авиалинияҳо кор карда истанд. яъне ки ҳамон билетфурӯшҳо кору фаъолиятшона карда истанд. чипта мефурӯшанд, билет мефурӯшанд, вале мутаассифона парвоз маълум нестад. ба ҳамин хотир мо ба шумо чандин боро гуфтем ки аз пеши хутон билет харидорӣ накунед. чандин бародаро ба мо скриншот карда равон карданд ки мақсад бисёриҳо аз Уральскии авиалинияи Россия чипта харидорӣ кардиянд ба фалон числора. мисол бигирем, агар ба рӯзи 20 анаҳми моҳа ё ба 15 анаҳми моҳа ва баъдан ба анаҳаму шаҳрвандон бо тариқи электронӣ яъне SMS омадагие ки билети шумо атминӣ шидагия, анаҳамин рейсе ки ба числои шумо гирифтагиен атминӣ шидагия бо сабаби анаҳамин беморӣ. мо ба ҳамин хотир шуморо мегӯем ки аз пеши хутон ба ягон числора билет харидорӣ накунед. агар мисол ҳозир шумо ба рӯзи 25 ё ки ба рӯзи 1 чипта харидорӣ кунед, дар ин вақт агар вазъияти анаҳамин бемор тинҷ нашавад, шумо парвоз карда наметавонед. ба ҳамин хотир бародарои азиз, боз як бори дига ба шумо хотиррасон мекунем ки дар ҳар ҷое ки қарор дорен ба ҷумҳурӣ омаданӣ бошен. агар рейсҳои чартериро ки шиниден, рафта ба анаму сафоратхона муроҷиат кунен ва сафоратхона ба шумо номнавис ки карден занг мезананд, огоҳ мекунанд ки ба кая билеттона бихарен ва аз кадом ширкат бихарен. ҳоло он ки ҳар рейси чартерие ки шидестад, ғайри рейси Somon Air ва Tajik Air аз дигар ширкатҳо билет гирифтан, парвоз кардан иҷозат нест. мисол мегирем, рейсҳои чартери ҳозир аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия мақсад бо ширкатҳои Somon Air ва Tajik Air ва яке аз шумо агар чиптаи Уральскии авиалинияро дошта бошен, дар ана ҳамин рейси чартери ба ватан баргашта наметавонед. ба ҳамин хотир анами ширкати Somon Air ва Tajik Air шуморо огоҳ мекунад ки дар ана ҳамин рӯз, фалон рӯз шумо чиптатона харидорӣ кунед ва рейси чартери парвози худша ба анҷом мерасонад. ана ҳамин буд хабари мо оиди харидорӣ кардани чиптаҳо. бо як бор дига мегӯем бародарои азиз, хоҳарои азиз, апаҳо, умуман ҳама тамошобино аз пеши хутон билет харидорӣ накунед. кае ки анамин вазъият тинҷ шид, парвозҳо доимӣ кишидан, баъдан бо ҳукуматҳои давлатҳо эълон мекунанд ки парвозҳо ба мисли аввала баргаштанд ва баъдан шумо метавонед аз ҳар куҷое ки мехоҳед билетатона харидорӣ кунед. ҳоло он ки мо дар як барномаи дига қайд кардем ки бо созишномаи се давлат бояд парвозҳои доимӣ байни се давлат кушода шавад, яъне байни Федератсияи Россия ва Тоҷикистон ва ҷумҳурии Хитой. ба ҳамин хотир аз мо шумо фақат назди Худованд дуо мерава бародаро ки Худованд ҳарчи зудтар тинҷиву оромӣ шава нисбати анаҳамин беморӣ, яъне ки анаҳамин беморӣ гум шававу ва зиндагии мардум ба мисли аввала барбигарда. инак сар мекунем
ҷавоб додан ба комментарияҳоро. Муродҷон Умарзода нависай: акама академӣ гирифта Россия омадам, не ки раҳо маҳкаман, дарсо чӣ мешаванд? Мумкин ма дертар равам Тоҷикистон, баъд мара ай коллеҷ хориҷ мекунанд ё ки не? Ман номнавис кардагим дар сафоратхона, не ки на зангай на хабар. шуморо хориҷ намекунанд бо сабаби ҳамин беморӣ. агар ки шумо дертарам ба ҷумҳурии Тоҷикистон ҳозир шиден, шумо метавонед таҳсили худтона идома диҳед, хориҷ карда намешавед. Бурақов нависай: ака аисн рафта намешавад, бе гражданскоҳо рафта метавонанд, раҳо ҳуй мешаванд ё ин ки не? агар шаҳрванди Тоҷикистон набошӣ, шаҳрванди Россияро дошта бошӣ ва ба Тоҷикистон омада метавонӣ ё не, ҳамира дар назар дошта бошӣ бародар. Не, ин рейсҳои чартерӣ танҳо ба хотири шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон баргардониданай. рӯз 85 нависай: бародар, дар бораи электронии почтаи сафоратхона менависӣ барои чартерни рейс. электронии почташ charter.tj амира бинависем, баъд дар ҷахаташ номаш мебурояд, се ном мебурояд, яташ MFA Русия баъд TJ нависагия, ҳамунҷа интихоб мекунен, charter.tj нависен, дар ҳамун Google мебурояд бародар. Алоуддин нависай: салом алейкум бародар, барои билетгирӣ чӣ хел ба сафорат ном навистӣ кунем? Ман студентам, дарсо сар мешавад, дар бораи ҳамин гап занед. барои билет гирифтан сафоратхона мерен, ҳамун Москвада қарор дора, ҳамунҷа да қабул ки кардан номтона менависем, баъдан шуморо огоҳ мекунанд. то ана ҳамин имрӯз зиёда аз 8000 шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон хича номнавис кардагиай ва рейсҳои чартерӣ 42 адади дигар зиёд карда шуданд. яъне ки то охири моҳа, то 31 июла 42 рейси дигар илова карда шуд ба ана ҳамин рейсҳои чартерӣ, ки дар ана ҳамин 42 рейс метавонанд то 4500 нафари дигара ба ҷумҳурии Тоҷикистон барбигардонанд. Раҷабалӣ нависай: гап нест, раҳмати калон ки ҳамихели хабарҳоро ба мо мерасонед. Бунёд Шодиев нависай: салом ака, агар РВП дошта бошем дар Тоҷикистон хизмат мебаранд? Пурра ҷавоб диҳед. РВП ҳуҷҷате аст ки шумо ҳоло бигем дар байн қарор доред, на дар шаҳрвандии Тоҷикистон ва на дар шаҳрвандии Русия, 50 на 50 бигем қарор доред ва ба ҳамин хотир шахсое ки РВП доранд, мақсад увора зиёдтаре ана ҳамин боварие ки ба хизмат бурда мешаванд, то даме ки шумо шаҳрвандии Русияра пара аз худ накунед. Дилноза Мирзоева нависай: раҳмати калон барои хабари хуш, бачаҳом бе мактаб расо шух шуданд. Абубакр Мирзоев нависай: ҳамин сол студентон мераванд ё ин ки не ба хориҷа? як чизи дигара қайд мекунем ки мисол студентҳои дигар давлат ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон қарор доранд, яъне шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистоне ки дар хориҷа таҳсил мекунанд, ин танҳо аз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон вобаста нестад ки шумо оё меравед ё ин ки не. мисол агар шумо дар ҷумҳурии Хитой таҳсил бикунед, дар инҷа иҷозати ана ҳамун давлати Хитой мақсад роли асосиро мебозад, яъне ки агар ҷумҳурии Тоҷикистон ба нақша бигирад ки шуморо барбигардона барои таҳсилтона идома додан, дар инҷа бояд Хитой иҷозат бидиҳад ва баъдан аз ҷумҳурии Тоҷикистон парвоз бишавад. ё ин ки агар дар Федератсияи Россия шумо таҳсил кунед, ба ҳар куҷое ки сафар мекунед, сафар ба ҳамун кишварҳо аз ҳар ду тараф розигӣ дар кора. ин танҳо аз Тоҷикистон вобаста нест. ба ҳамин хотир шумо ҳамин чиза дуруст дарк кунед ки ҳоли бисёриёт мегӯянд ки мисол мо дар фалон ҷо қарор дорем, бояд ба ҷумҳурии Тоҷикистон ҳозир бишем, ё ки мо дар Тоҷикистоне мехоҳем ба фалон кишвар парвоз кунем барои фалон кори худмон. ба ҳамин хотир шумо инҷа аз як тараф набинед, яъне ки розигии ду тараф дар кора. Тоҷикистон агар шаҳрвандоша бурдани боша ба кадом давлати, бояд ӯ давлат иҷозат бидиҳад барои самолёти Тоҷикистон дар аэропорташ нишастанаш. нафароне ки аз дарди дандон азият мекашанд ва ё мехоҳанд дандонҳои худро сафед бикунанд, пас ба рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед. аз номи канали Юристи Ҷ муроҷиат кунед, ба худ тахфиф бигиред. он бародарон дар шаҳри Москва қарор доранд. Фарух Асоев нависай: шукронаи Аллоҳи меҳрубон ки тинҷиву амонӣ ҳаст дар ватанамон. Акаи Сорбон, як савол дорам. Растамошкаи приёра чанд сумай ака? солаш 2008 бародар. пурра ҷавоб мегуфтен ба чаи оча. Фарух бародари азиз, дар бораи растамошкаи мошинҳо ҳозир ман ба шумо мефаҳмонам, агар мошина шумо аз тарафи давлатҳои мақсад Европа дохили Тоҷикистон кунен, нархномаи
ҳар як мошин дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба хича дигарай. Яъне ки аз тарафи Европа агар шумо дохил ба ҷумҳурии Тоҷикистон мошин бикунен, 43% ба нархномаи ана ҳамун мошин дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳисоб карда мешавад. Ва шумо агар аз Федератсияи Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон мошин ворид бикунен, 38% ба нархномаи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳисоб карда мешавад. ҳозир шумо дар инҷа мегӯен 38%-иш чӣ боша ва 43%-иш чӣ боша. Мисол ту приёрара бародар аз Федератсияи Россия харидор мекунӣ 200 000 рубл мисол. Ва ана ҳамун 200 000 рубле ки тура харид кардӣ, вориди Тоҷикистон шид, вай мошин нархномаи хича дора. Яъне приёра соли 2008 дар Тоҷикистон 150 000 мисол. ба таври оддӣ ба шумо бифаҳмонем, ҳар як мошин дар дохили Тоҷикистон, дар дохили ҳама давлат нархномаи хича дора ва ба ана ҳамун нархномае ки давлат муқаррар кардагиай, ҳамун 43% ё 38% зарб мезананд, баъдан нархи растамошкаи мошина ҳисоб мекунанд. Яъне ки ҳамура зарб ки задан нархи растамошкаш мебирояд. Эйҷ навистай чартери кати Турсия ба равем мешава илтимос маълумот додар. ҳозир мо дар ин бора қайд кардем бародари азиз ки дар инҷа танҳо розигӣ аз ҷумҳурии Тоҷикистон нест, яъне ки Турсиярам агар иҷозат тия ана ҳамин чиза баъдан метонен. Савриддин Шамсов навистай ака одаморо ба умед кардан медонен чӣ қадар гуноҳай. Як сол пасам ҳуй шава фақат ростша бигӯен. Як бор гуфтем 25 июн бо июл як гапи соз бизанен. Ай худо битарсен раст ки ҳуй намешавад дурӯғ нагӯен. Мада ажда тая чишидим не ки хичон омада рафтесян намебаран ака мо мебарем анде ҳамиҷа мембирам намерам мон пускай маҳкам кунанд. бародари азиз, ма дар ягон видеом нагуфтам ки 25 июн ё ки 1 июл рейсҳо кушода мешаванд. аз ҳамин сухани худат бармеояд ки ту суханои мара дуруст гӯш намекунӣ ва дуруст намефаҳмӣ. ҳоло он ки ма дар ягон видеом аниқ ва дақиқ гуфтагӣ нестам ки ана ҳамин имрӯзда рейсҳо ҳуй мешаванд ё ки аэропортҳо ҳуй мешаванд ё ки бирен билет бихарен. ма доим дар видеом хабарҳоеро расондагием ки рейсҳои чартерӣ байни яке аз давлатҳо, мисол аз Тоҷикистон ба Россия ё ки аз Турсия ба Тоҷикистон ё ки аз Америка ба Тоҷикистон ё ки аз дигар давлатҳо ба Тоҷикистон. ма тахмин ана ҳамин рейсҳои чартериро ба шумо фаҳмонам ки ана ҳамин имрӯзда рейсҳо аз ҳамин давлат ба Тоҷикистон ҳуян, яъне рейсҳои чартериян. ва дар мавзӯи кушода шудани границаҳо, кушода шудани парвозҳо, ма ягон бор аз пеши худам нагуфтам ки ана ҳамин имрӯзда кушода мешавад. ҳар касе ки дар ҳамин бора савол додагиай, ма гуфтагием ки намедонам, ҳоло аниқ дақиқ нест ва бо гуфтагием ки ба ҳамин хотир билет харидорӣ накунед. ва боз як чизи дигара ма қайд мекунам ба ҳаматон ки чандин кас дигар савол доданд ки микроавтобусҳо ё автобусҳо аз Федератсияи Россия ба границаи Қазоқистон одам бурдестиянд, яъне бо миқдори чанд ҳазор рубл, 6000 гуфтан ё 10000 намедонам, дар ёдам нест, одам бурдестиянд. гуфтанд ки мо метонем ки ба ана ҳамин автобусҳо то границара бирем. бародарои азиз, ма ҳозир ба шумо як чизи дигара мефаҳмонам ки ана ҳамун автобусҳое ки аз Федератсияи Россия то Қазоқистон меёранд шуморо фиреб мекунанд. бародаро, границаҳо маҳкамай. ма бода шумо гуфтаистам ки ягон кас намедонад роҳҳо кай ҳуй мешавад, границаҳо кай ҳуй мешавад. ҳамаш дурӯғай. ҳар касе ки шуморо мега биёматра Тоҷикистон мебарам, дурӯғай бародаро. ҳар шаҳрванди Тоҷикистоне ки дар граница ҷамъ мешаванд, мақсад доду фарёд мекунанд ки моро ба ватан бибарен, ана ҳамвора мумкин ана ҳамин микроавтобусҳо овардагӣ мебиёранд, дар ҳамун граница мепартояндтон, мераванд хичон. баъд дар ҳамун граница шумо моҳову ҳафтаҳо дар онҷа гишнаву ташна мемонем. ба ҳамин хотир бовар накунен ягон каса. ҳеҷ кас намедонад, ғайраи худо намедонад ки кай кушода мешавад. зеро ки худованд худаш ҳамин дарда дод ва ба хости худо бо худо худаш медонад ки кай ҳамин дард, ҳамин беморӣ гум мешавад ва баъдан ҳама ҷо кушода шавад. ҷасур Чориев навистай брат нервиёта клет накӣ, гапи ҳар хел ахмақода. мо ай худат фоида гирифтесем. зинда бошӣ. ҳазор раҳмати калом бародари азиз. Файзулло Абдуллоев нависад салом алейк бародар. ин рейсҳо кушода намешавад ба қарибиҳо. ба фикрам ки дар бораи рейсҳо бисёр гап задем, кифоя ҳамин қадараш. Зафар Ҳоҷиев нависад бародар, аз шумо як хоҳиш дорам. як бародар дорам, ҳамон инсона хона роӣ кардан дар кор. шумо ягон посредник надорен ҳамон инсона роӣ кунем. Не бародар, ма ягон посредник надорам ва ба ягон посредникам бовар накунен. зеро ки пули калонтона мегиранд, фрептон мекунанд, ё ки намеёрандтон ё меёранд дар ҳамин ягон граница мепартояндтон, дар онҷа мемонем.
бо смач нависта ака 24000 не 50000 гуфтасиам бо тағабозӣ мекунӣ ки ба билет бигирӣ. Ман ҳеҷ нафаҳмидам ай мардуми бечора намедонанд чӣ хел сум бикананд. хай бародаро ҳамин хели ҳолатҳоро ки мебинен бигирен ба навору бигирен охи мақсад даъво бикунен, зеро ки сафири ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳар баромади худаш таъкид мекунад ки мақсад нарх наво назорат шидестаю шахсое ки ҳамин бизнеса кардестиянд дастгир шидестиянд. ба ҳамин хотир муроҷиат кунен, даъво бикунен барои ҳамин одамое ки порагирӣ кардестиянд 50000 100,000 билет фурӯхтестиянд ба сафири ҷумҳурии Тоҷикистон муроҷиат кунен ки пешгирӣ кунанд. Кулоб Сити нависай: салом акай Сорбон, менависам ответ наметӣ намехонӣ, якамада Москваем дар сол сар шавад чӣ хелӣ мекунем, мо дертар амбре мешава, нархи билет гарон зурмо намераса, илтимос ҷавоб диҳед. бо сабаби ҳамин беморӣ ҳар чизе ки ҳастай яъне рӯйпӯш мешава. донишгоҳҳо шахсое ки дертар меоянд хориҷ карда намешаванд ва касое ки мисол дар ягон ҷо кору фаъолият мекунанд танбеҳ ё ягон ҷазо намегиранд. ҳамаш ба сабаби ҳамин беморӣ рӯйпӯш карда мешавад. бародарои азиз, инак видеомона ҷамъбаст мекунем. боз ягон саволи дигар дошта бошед, саволтона метавонед дар инстаграми ман равон бикунед ё ки дар поёни ҳамин видео дар комментария бинависед. дар канали Юрист TJ обуна шидана фаромӯш намекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.